салом давталабони азиз, имрӯз аввалин дарси физикаро оғоз мекунем ва аввалин дарси мо ба ҳисоб меравад мавзӯъ муқаддимаи физика. Физика табиат. аз ҳама калимае ки ба физика наздик аст, ин калимаи табиат мебошад. чаро маҳз калимаи табиат? ҳамарӯза мо бисёр ҳодисаҳоеро мебинем. мисол, чаро мо себро мепартоем ба замин меафтад, на ба осмон, ё чаро об беранг аст аммо кабуд метобад, чаро раъду барқ ҳосил мешавад, чаро тиру камон ҳосил мешавад. ва ба ҳамаи ин саволҳо ҷавоб медиҳад фанни физика. яъне ки ба ҳамаи саволҳои чарои шумо ҷавоб медиҳад фанни физика. барои ҳамин аз ҳама калимаи наздик ба фанни физика ба ҳисоб меравад табиат. Физика чист? физика илмест ки қонунҳо ва ҳодисаҳои табиати ғайризиндаро меомӯзад. яъне физика чӣ будааст? физика илмест ки қонунҳо ва ҳодисаҳои табиати ғайризиндаро меомӯзад. яъне физика танҳо дар бораи табиати ғайризинда гап меравад, ҳаракати онҳо, энергияи онҳо ва ғайраҳо. асосгузори фанни физика ба ҳисоб меравад олим Арасту ва физика аз калимаи юнонии физис гирифта шуда маънояш чӣ мебошад? Табиат. яъне физика илмест ки қонунҳо ва ҳодисаҳои табиати ғайризиндаро меомӯзад. асосгузори фанни физика ба ҳисоб меравад олим Арасту ва физика аз калимаи юнонии физис гирифта шуда маънояш чӣ мебошад? Табиат. сар мекунем физика. мо гуфтем ки мо бисёр ҳодисаҳоеро ҳамарӯза мебинем, аз қабили раъду барқ, тиру камон ва ғайраҳо. яъне ки ба ҳамаи ҳодисаҳои табиати ғайризинда ҷавоб медиҳад чӣ? Физика. мафҳумҳои асосии физика. дар дарси аввал мо мафҳумҳои асосии физикаро мехонем. физика 4 мафҳуми асосӣ дорад. якум мафҳуми асосӣ ин ҳодисаҳои физикӣ, дуюм мафҳуми асосӣ ҷисмҳо ва моддаҳои физикӣ, сеюм мафҳуми асосӣ бузургиҳои физикӣ ва чорум мафҳуми асосӣ ин воҳидҳои ченкунии онҳо мебошанд. 4 мафҳуми асосӣ: якум ҳодисаҳои физикӣ, дуюм ҷисмҳо ва моддаҳои физикӣ, бузургиҳои физикӣ ва чӣ? Воҳидҳои ченкунии он. сар мекунем аз чӣ? ҳодисаҳои физикӣ. ҳодиса чист? ҳодиса ҳама тағйироте ки дар табиат рӯй медиҳад ҳодиса ном дорад. ҳама тағйироте ки ҳамарӯза мо мебинем чӣ ном дорад? ҳодиса. ҳодиса ба се гурӯҳ ҷудо мешавад. якум намуди ҳодиса ном дорад ҳодисаи физикӣ, дуюм намуди ҳодиса ном дорад ҳодисаи химиявӣ ва сеюм намуди ҳодисаҳо ном доранд ҳодисаҳои биологӣ. яъне ҳодисаҳо ба чанд гурӯҳ ҷудо мешуданд? Ба се гурӯҳ: физикӣ, химиявӣ ва чӣ? Биологӣ. ҳодисаи физикиро дар навбати худ ба 5 гурӯҳ ҷудо мекунанд: механикӣ, ҳароратӣ, электрӣ, рӯшноӣ ва чӣ? Ядроӣ. ҳодисаҳои физикӣ 5 намуд: механикӣ, ҳароратӣ, электрӣ, рӯшноӣ ва чӣ? Ядроӣ. ҳар яктаи инро дар алоҳидагӣ мо ҳозир чӣ мебинем. дуюм ҳодисаҳои химиявӣ. ба ҳодисаҳои химиявӣ мисол оред: сӯзиш, пӯсиш, таркиш, зангзанӣ ва туршавӣ. яъне ки якчанд ҳодисаҳое ҳастанд ки чӣ ном доранд? ҳодисаҳои химиявӣ, аз қабили сӯзиш, пӯсиш, таркиш, зангзанӣ ва дигар ҳодисаҳо низ ҳамон ҳодисаҳое ки барнагарданданд. ҳозир мефаҳмонем. ҳодисаҳои биологӣ. ба ҳодисаҳои биологӣ мисол оред 5 то: нафаскашӣ, инкишофёбӣ, пир шудан, бемор шудан ва фавтидан. ҳодисаҳои биологӣ ҳамон ҳодисаҳоеро меноманд ки ба организм зинда алоқаманд аст. яъне нафаскашӣ танҳо организм зинда нафас мекашад. барои ҳамин нафаскашӣ ин ҳодисаи чӣ аст? Биологӣ. ҳодисаҳои химиявиро барнагарданда ва ҳодисаҳои физикиро баргарданда меноманд. чаро? ҳодисаи химиявиро мегӯянд барнамегардад. яъне ки агар мо дар ин ҷо мо гуфтем ин ҳодисаи физикӣ, ин ҳодисаи химиявӣ яъне сӯзиш ва ин ҳодисаи чӣ? Биологӣ, яъне ки ба организм зинда алоқаманд. мисол, агар мо гирем як чӯбро чикор кунем? Чӯбро сӯзонем. дар натиҷа мо чӣ ба даст меорем? Хокистар. як савол: мо метавонем хокистарро дубора ба чӯб табдил диҳем? Не. аз ҳамин сабаб инро чӣ меноманд? ҳодисаи барнагарданда. агар мо дубора метавонистем ки хокистарро ба чӯб табдил диҳем, ин мешуд ҳодисаи баргарданда. физика. ҳодисаҳои физикӣ. ҳодисаҳои физикӣ бошад баргардандаанд. яъне агар мо яхро об кунем, дубора обро ях кардан метавонем, яъне баргардонда ба ҳолати аввалаш метавонем. аммо чизҳои химиявиро, ҳодисаҳои химиявиро ин тавр карда наметавонем. аз ҳамин сабаб зангзанӣ ё туршавӣ ё таркиш ё сӯзиш ҳама инҳо ҳодисаҳои чианд? Химиявӣ, яъне ҳодисае ки дубора ба ҳолати аввалаш бар намегардад. ва меравем ҳодисаҳои физикӣ. ҳодисаҳои физикӣ гуфтем ки ба 5 гурӯҳи асосӣ ҷудо мешавад. якум гурӯҳи он буд ҳодисаҳои механикӣ. ба ҳодисаҳои механикӣ мисол оред: мисол давидан, шунидани садо ё рондани велосипед. ин ҳодисаҳои чианд? Механикӣ. чаро механикӣ? механикӣ яъне ки мо аз як ҷой ба ҷои дигар меравем, яъне ки дар ҳодисаҳои механикӣ мо бисёртар ҳаракатро мебинем. дуюм ҳодисаҳои ҳароратӣ. ба ҳароратӣ мисол оред: мисол чӣ? Гармшавии дарзмол. дарзмол вақте гарм мешавад, аллакай ҳарорат аст ин худ зачит ин чӣ мешавад?
ҳодисаи ҳароратӣ. ё ғайр аз ин гармшавӣ дар назди гулӯхан ё ин ки чӣ гармшавии хӯрок, инҳо чӣ мешаванд? Ҳароратӣ. Сеюм намуди ҳодисаи физикӣ буд ҳодисаҳои электрӣ. Ба ҳодисаи электрӣ мисол оред сето: раъду барқ, лампа бо электр кор мекунад, ё ин ки ноқилҳо бо чӣ электр кор мекунанд. Ин ҳодисаи чӣ мешавад? Электрӣ. Ва чорум ҳодисаи рӯшноӣ. Ба ҳодисаи рӯшноӣ бо сето, яъне ки мо метавонем акс гирем ё рӯшноии офтоб ё раъду барқ. Ин ҳодисаҳо чӣ мешаванд? ҳодисаҳои рӯшноӣ. Ва панҷум ҳодисаҳои ядроӣ. Асосан дар ҳодисаҳои ядроӣ мо реаксияҳои ядроиро мехонем, яъне ки реаксияҳо ба қабили чӣ бомба боронкунӣ, коҳишёбӣ, инҳо дар мавзӯи атомваядро боз мегузарем. Аз ҳамин ҳодисаҳоро дар куҷо мемӯзанд? ҳодисаҳои физикӣ. Кадом намудаш мешавад? Ядроӣ. Бомба боронкунӣ, коҳишёбӣ, яъне ки вақте ки мо ба атом ягон заррачаро равон мекунем ё аз атом ягон заррача коҳиш меёбад, инро меноманд чӣ? Ҳодисаҳои физикии ядроӣ. Мисол: раъду барқ. Раъду барқ кадом намуди ҳодисаи физикӣ ба ҳисоб меравад? Нигоҳ кунед. Раъду барқ мо гуфтем ки ҳангоми раъду барқ мо чиро шунидем? Ҳангоми раъду барқ мо шунидем ки ҳангоми раъду барқ мо шунидем садо. Чӣ шунидем? Садо. Ҳангоми раъду барқ мо дидем чӣ? Рӯшноӣ. Ҳангоми раъду барқ мо ҳосил кардем электр, яъне ки ҷараён. аз ҳисоби садо ҳосил шудан дохил мешавад ба механикӣ, аз ҳисоби рӯшноӣ дохил шудан дохил мешавад ба рӯшноӣ ва аз ҳисоби ҷараён ҳосил шудан дохил мешавад ба чӣ? Электрӣ. яъне як ҳодиса тавонист ки ба се намуд ҳодисаи физикӣ чӣ? Дохил шавад. яъне садоӣ ба чӣ дохил мешавад? Механикӣ. рӯшноӣ мо дидем ба чӣ дохил мешавад? Ба рӯшноӣ. ҷараён ҳосил шуд ба чӣ дохил мешавад? Ба электрӣ. раванди ташкилёбии ҷисмҳои физикӣ, яъне ки ҷисмҳои физикӣ аз чӣ ташкил ёфтаанд? дар умум мо се заррачаи хурдтарин дорем. Кадом заррачаҳо? Мо дорем протон, нейтрон ва электрон. Протон, нейтрон дар якҷоягӣ ҳосил мекунанд ядрои атомро. Ядро номи дигар дорад нуклон ё ҳаста. ва вақте ки электрон бо ядро якҷоя мешавад, ҳосил мекунанд чиро? Атомро. яъне агар атом сохти сайёравӣ дошта бошад, атом дар гирдаш мадорҳо дорад. дар ядрои атом ҳаст протон ва нейтронҳо ва дар мадорҳои он давр мезанад чӣ? Электронҳо. Протон ва нейтрон якҷоягӣ чиро ҳосил карданд? Ядро. ва бо электрон якҷоя шуда чиро ҳосил карданд? Атом. мисол: атомҳо якҷоя шуда чиро ҳосил мекунанд? Молекуларо. гидроген атом. гидроген боз атом. ду то атом якҷоя шуд чӣ ҳосил мешавад? Молекулаи гидроген, яъне ки гази гидроген. аллакай чӣ ҳосил шуд? Молекула. ва молекула дар якҷоягӣ ҳосил мекунанд? Модда. ва модда бошад чӣ? ҷисми физикӣ. яъне ки ҷисми физикӣ аз чӣ ҳосил шуд? Аз заррачаи хурдтарин. Кадом заррачаи хурдтарин? Се заррачаи хурдтарин. Протон, нейтрон, электрон. Протон, нейтрон якҷоя шуда чиро ҳосил карданд? Ядро. ядро ба электрон атом. атом якҷоя шуда молекула. молекула модда ва модда чиро ҳосил кард? ҷисмҳои физикӣ. дар давом мегузарем модда чист. мо гуфтем модда чист. модда он чизест ки онро чӣ ташкил кардааст? Молекула. яъне ки молекулаҳо якҷоя шуда чиро ҳосил мекунанд? Моддаро. мисол: кадом намуди моддаҳо? тилло модда аст. тилло модда аст. модда барои чӣ лозим аст? модда барои он ки мо ҷисмҳои физикиро созем аз он. тилло модда аст. ё ин ки ва гуфтем ки ҳар он чизе ки аз он ҷисмҳои физикиро месозанд, онҳо модда ном доранд. мисол: тилло ангуштарин месозанд, чизҳои тиллоӣ месозанд. ё ки алюминий аз он чӣ месозанд? қошуқҳои алюминий, ягон табақҳо месозанд. инҳо ҷисмҳои физикӣ месозанд. ҷисмҳои физикиро аз чӣ сохтем? Аз модда. дуюм, ҷисмҳои физикӣ чист ва чӣ хел пайдо мешаванд? ҷисмҳои физикӣ ҳар он чизест ки мо гуфтем ки онҳоро аз чӣ месозанд? Онҳоро аз модда месозанд. яъне ки моддаҳо чиро месозанд? Ҷисмҳои физикиро. ва як савол. мисол: ҳозир ба мо се ҷисми физикӣ дода шудааст. қошуқи алюминий ё ин ки ангуштарини тилло ё ин ки қатраи об, инҳо ҷисмҳои физикӣ мебошанд. як савол дигар ба миён меояд ки мо чӣ тавр моддаро аз ҷисми физикӣ метавонем фарқ кунем? агар ба шумо ягон калимаро гӯянд, мисол: ангуштарини тиллоӣ, дар сари шумо шакл омад, ба хулоса мегӯем ки ин ҷисми физикӣ аст. агар шакл наомад, ҷисми физикӣ намешавад. яъне ки агар ман шуморо тилло гӯм, ғайри зардӣ ягон чиз дар саратон намеояд. агар не, чӣ мешавад?
модда. Агар ангуштарин тиллои бигум шакл мебиёяд, значит чӣ мешавад? Ҷисми физикӣ. бузургиҳои физикӣ ба ду гурӯҳи асосӣ ҷудо мешаванд. Яъне ки мо дорем аввал бузургиҳои физикӣ чист? Бузургиҳои физикӣ ин тавсифдиҳандаи хосияти миқдорӣ, яъне ки бузургиҳои физикӣ тавсиф медиҳанд чиро? Миқдори ягон ҷисмро. Мисол тавсифдиҳандаи хосияти миқдории ягон хосияти ҷисм. Мисол массаи ман 50 килограмм, яъне ки кадом хосияти маро нишон дода истодааст? Массаро. Миқдоран чӣ қадар миқдор дорад? 50 килограмм. Бузургии физикӣ чист? Тавсифдиҳандаи хосияти миқдорӣ. яъне ки гуфтем ки масса 50 килограмм, яъне ки масса бузургии физикӣ миқдоран чӣ қадар? 50 килограмм нишон дода истодааст. ва ҳар як бузургии физикӣ дорои аломатҳои шартӣ мебошанд. Мисол масса м, т, вақт, с, масофа ва ғайраҳо. дуюм, гуфтем ки нақши бузургиҳои физикӣ дар физика дар чист? Бузургиҳои физикӣ нақши хеле муҳим доранд. Яъне ки мо наметавонем гӯем ки мисол 3 метр аст. Чӣ 3 метр аст? ё 10 килограмм аст? Чӣ 10 килограмм аст? Бояд пеш аз ин ягон бузургии физикиро мо номашро гирем ки барои мо фаҳмо шавад. Бе бузургии физикӣ физика гӯем ки бемаъно мешавад. Ва сеюм савол, намудҳои бузургии физикӣ. Бузургиҳои физикӣ чанд намуд мешаванд? Бузургиҳои физикӣ ба ду гурӯҳ ҷудо мешаванд. Бузургиҳои физикӣ векторӣ ва бузургиҳои физикӣ чӣ? Скалярӣ. Якчанд хусусияти фарқкунанда аз якдигар доранд ва якчанд хусусияти ба якдигар монанд. Якум хусусияти фарқкунандаи онҳо чӣ ба ҳисоб меравад? Бузургиҳои векторӣ самт доранд, бузургиҳои скалярӣ самт надоранд. Чӣ тавр? Нигоҳ кунед. Мисол мошин дорои суръат мебошад. Мисол агар суръати мошин 5 метр дар як сония бошад, ин маънои онро дорад ки бо суръати 5 ба ҳамин самт рафта истодааст. Яъне ки самти чӣ дорад? Муайян дорад. ё ин ки одам бо қувваи 100 ньютон, бо қувваи чанд? 100 ньютон боро ба ин тараф кушонда истодааст. яъне ки самти қувваи ӯ маълум аст. Яъне суръат, қувва вақте ки мо мефаҳмем ки бузургии мо самт доранд, чӣ мешаванд? Бузургиҳои векторӣ. Ва баъзе бузургиҳо ҳастанд, онҳо самт надоранд. Яъне ки онҳоро бузургиҳои скалярӣ меноманд. Мисол масса, вақт самт надорад. вақт рафтан мегирад, самти муайян надорад. Яъне ки аз ин сабаб инро чӣ меноманд? Бузургиҳои скалярӣ. дар давом гуфтем якум хусусияти фарқкунанда ва дуюм хусусияти якхела. Дуюм хусусияти якхелаашон чанд? Ҳар дуи онҳо қимат мегиранд. Яъне ки дорои қиматҳои муайян мебошанд. Рақамҳо 5, 10 ва ғайраҳо. Сеюм чӣ? Бузургиҳои векторӣ метавонанд ҳам қимати мусбат гиранд, ҳам қимати манфӣ. Аммо бузургиҳои скалярӣ танҳо қимати мусбат мегиранд. Мисол, ман агар болои тарозу бароям, тарозу ягон вақт минуса намешавад. Як тарозу бо плюса нишон медиҳад. Тарозу манфӣ нашуд, танҳо чӣ шуд? Мусбат. Значит чӣ мешавад? Бузургии скалярӣ. ё ин ки ман наметавонам гӯям ки ман минуси 2 соат китоб хондам. Чӣ хел ман китоб хондам? бо вақт минуса шуд. Ин хел намешавад. Вақт бузургии чӣ мешавад? бузургие ки танҳо қимати мусбат мегирад ва бузургии чӣ аст? Ин скалярӣ. Мисол ба бузургиҳои векторӣ мисол оред. Суръат, кӯчиш, қувва, индуксия ва ғайраҳо. Ба бузургиҳои скалярӣ мисол оред. Масса, роҳи тай карда шуда, вақт ва ғайраҳо. Системаи воҳидҳо. Системаи воҳидҳо ин системаест ки воҳидҳоро ба якдигар алоқаманд мекунад. Яъне якчанд воҳидро гирифта як системаи муайян мекунад. Системаи воҳидҳо аз ҳама системае ки аввалин мартаба пайдо шудааст, ин системаи метрии воҳидҳо мебошад. Системаи метрии воҳидҳо соли 1793 пайдо шудааст. Соли чанд? 1793 ки дар худ ду воҳид дошт. Якум воҳид ин метр ва дуюм воҳид чӣ? Килограмм. Дар асоси ин ду воҳид дар мо пайдо шуд чӣ? Дар мо пайдо шуд воҳидҳои нав. Яъне ки вақте ки метр агар мо дошта бошем дарозӣ А бар Б. Вақте ки мо ин тараф метр бошад, ин тараф метр, вақте ки мо масоатро ёбем, аро зарби чӣ мекунем? Б. Яъне ки дар асоси метр ҳосил шуд метри квадрат ва агар баландиро ҳам зарб кунем метри чӣ? Куб. Ва ғайр аз ин боз пайдо шуд чӣ? Литр. Дар асоси килограмм ва метр се воҳиди дигар ҳосил шуд. Метри квадрат, метри куб ва чӣ? Литр. дуюм системаи СГС ва сеюм системаи Си. Системаи СГС соли 1832 пайдо шудааст ки дар худ се воҳид дошт. Сантиметр, грамм, сония. Системаи Си бошад дар худ 7 воҳид дорад. соли 1960 пайдо шудааст ва чанд воҳид дорад? 7 воҳид. Килограмм, келвин, кандела, мол, ампер, метр ва чӣ? Сония. Яъне ки дар умум мо се система дорем.
системаи метри воҳидҳо, системаи СГС ва системаи чӣ С. аз ҳамаи системаи қадимтарин системаи метри воҳидҳо соли 1793, баъди он системаи СГС соли 1832 ва системаи чӣ С соли чанд 1960. ҳар яктаи онҳо бо худ чӣ воҳидҳои хос доранд. дар давом мо дорем чӣ воҳидҳои ченкунӣ. воҳидҳои ченкунӣ. воҳид чист? воҳид ин чизест. воҳидҳои бузургии физикӣ чист? воҳидҳои бузургии физикӣ ин воҳидест ки бузургии физикиро чен мекунад. чӣ хел? мисол агар дарозии мо метр бошад, ва мо ҷоеро чен кардем ки он ҷо 5 метр аст, маънош чи аст? 5 маротиба аз метр зиёдтар. яъне ки ҳамин ченкунандаи мо метрро 5 маротиба аз он чи зиёдтар. ё ки масса килограмм бошад, ман болои тарозу баромадам 50 килограмм, массаи ман 50 маротиба аз килограмм чи зиёдтар. яъне ки воҳид чист? воҳид чист мо онро гуфтем. ва дуюм чи воҳид, нақши воҳид дар физика. мо наметавонем ки бузургии физикиро бевоҳид фикр кунем. яъне ки массаи ман 50 чи бояд чӣ дошта бошад? воҳид дошта бошад. яъне ки баъд аз бузургии физикӣ дуюм ҷо муҳимият чи воҳидҳо нақши муҳим доранд. ва воҳидҳо чанд хел мешаванд? воҳидҳо дар навбати худ ба се гурӯҳи асосӣ ҷудо мешаванд. воҳидҳои асосӣ, воҳидҳои ҳосилавӣ ва воҳидҳои чи иловагӣ. се намуди воҳидҳо: воҳидҳои асосӣ, воҳидҳои ҳосилавӣ ва воҳидҳои чи иловагӣ. ба воҳидҳои асосӣ мисол оред. мо 7 воҳиде ки дар системаи С хондем, ҳамаи онҳо воҳидҳои асосӣ ба ҳисоб мераванд. килограмм, метр, сония, кандела, келвин, ампер, мол. Инҳо ҳамашон чианд? Воҳидҳои асосӣ. Яъне ки 7 воҳиди асосӣ. Меёфтед. воҳиди масса килограмм, воҳиди дарозӣ метр, воҳиди вақт сония, воҳиди ҳарорат келвин, воҳиди миқдори модда мол, воҳиди қувваи ҷараён ампер ва чи воҳиди қувваи рӯшноӣ кандела. Ба воҳидҳои ҳосилавӣ мисол оред. воҳидҳои асосӣ ё воҳидҳои бунёдӣ, яъне ки онҳо бунёд мекунанд. Чиро? Воҳидҳои ҳосилавиро. Дар асоси воҳидҳои асосӣ ҳосил мешавад воҳидҳои чи? Ҳосилавӣ. Чандто? ҳамаи воҳидҳо ғайр аз чи 7 воҳиди асосӣ ба чӣ дохил мешавад? Воҳидҳои ҳосилавӣ. Ба воҳидҳои иловагӣ бошад дутоан: кунҷи гардиш радиан ва кунҷи телеси стерадиан. кунҷи гардиш радиан ва кунҷи телеси стерадиан чаро маҳз иловагӣ шуданд? аввал мо 7 воҳиди асосӣ доштем, воҳидҳое ки аз ягон ҷо пайдо шудагӣ нестанд, яъне ки дар ҳақиқат ҳамон хел ҳаст. ва баъде ки системаро ҷобаҷо карданд, 2 воҳиди дигар пайдо карданд: кунҷи гардиш радиан ва кунҷи телеси стерадиан. Инҳо аз рӯи қоида гирем воҳидҳои асосиянд, аммо ҳисобе ки баъдан маълум карданд, инҳоро чӣ гуфтанд? Воҳидҳои иловагӣ гуфтанд. ва дуюм воҳидҳои ҳосилавӣ аз чӣ ҳосил мешаванд? Аз воҳидҳои асосӣ. мисол В баробари S тақсими чи T. воҳиди масофа метр, воҳиди вақт сония. метр воҳиди чи? Бунёдӣ. воҳиди чи? Бунёдӣ. сония воҳиди чи? Бунёдӣ. ҳар ду инҳо дар якҷоягӣ чиро ҳосил карданд? метр тақсими сония, ки ин воҳиди чи аст? Воҳиди суръат. воҳиди суръат воҳиди ҳосилавӣ аст. аз чӣ ҳосил шуд? Аз ду воҳиди чи? Бунёдӣ. худ воҳиди чи аст? Воҳиди ҳосилавӣ аст. аз чӣ ҳосил шуд? Аз ду воҳиди бунёдӣ. яъне ки ҳама хел воҳидҳои бунёдӣ якҷоя шуда чиро ҳосил мекунанд? Воҳидҳои ҳосилавиро ҳосил мекунанд. ва қисматҳои физика. физика 5 қисмати асосӣ дорад. якум механика, дуюм молекула ва термодинамика, сеюм электр ва магнетизм, чорум оптика ва панҷум атом ва ядро. 5 қисмати физика. якум чӣ гуфтем? якум механика. механика чиро меомӯзад? намуди ҳаракат. ё ин ки механика гӯем агар механика ҳаракати чиро меомӯзад? Механикиро. механика чи? ҳаракати механикӣ. ҳаракати механикӣ. молекула термодинамика. нигоҳ кунед. термо ҳарорат, динамика қувва. нигоҳ кунед. молекула. динамика қувва ё ин ки ҳаракат. нигоҳ кунед. ҳаракати термо ҳарорат. ҳаракати ҳароратии чи? Молекула. ҳаракати ҳароратии чи? Молекула. электр ва магнетизм. электр ва магнетизм чиро меомӯзад? майдонҳои электрӣ ва магнитӣ. майдонҳои чи? Электрӣ ва магнитӣ. оптика. оптика меомӯзад рӯшноӣ, табиати рӯшноӣ ва линзаҳоро. чиро меомӯхтааст? рӯшноӣ, табиати рӯшноӣ ва линзаҳо. атом ва ядро реаксияҳои термоядроӣ. реаксияҳо.
یعنی که اتم و یادرو می‌آموزد، ذره‌ها رو گویم خوبتر است. ذره‌های المنتری رو می‌آموزد. بعد این داریم حادثه دیفوزیا. دیفوزیا چیست؟ دیفوزیا اول برای که دیفوزیا رو خویده سازیم ما یک مثال می‌آوریم. من عطر رو در اول خانه میزنم. عطر تا آخر خانه رو پهن می‌شود. من آن رو مجبور کردم؟ نه. مولکولای پیش من با مولکولای هوای آخر خانه چی شد؟ آمیخته گشت. به مجبوری. یعنی که آزادانه رفت. آزادانه چیکار کرد؟ آزادانه رفت، آمیخته شد. آزادانه آمیخته شوی چی را؟ مولکول‌ها را. آزادانه آمیخته شوی مولکول‌ها را چی می‌نامند؟ دیفوزیا می‌نامند. دیفوزیا چی بوده است؟ آزادانه آمیخته شوی مولکولا. دیفوزیا در سه حالت یکدیگر دیده می‌شود: گاز، مایع و سخت. مثال آورید. در مایع، در گاز پنشوی بوی نوبسته از بوی چی بودن؟ بوی عطر، بوی خوراک و غیره ها. در مایع حل شوی نمک یا قند در آب و در سخت آمیخته شوی دو جسمی سخت. نگاه کنید ما چیکار میکنیم؟ ما مثال اگر دیفوزیا در حالت گفتیم گاز مایع سخت دیده میشود، دیفوزیا از جای زیچیش زیاد به جای چی میرود؟ زیچیش کم. یعنی که بوی عطر در اینجا زیاد بود تا آخر به جای کم رفت و دیفوزیا با حرارت تناسبی راسته است. وقتی که حرارت زیاد می شود حادثه دیفوزیا هم چی می شود؟ زیاد می شود. چی طرز؟ بوی در تابستان زیادتر پهن می شود، خوبتر پهن می شود نسبت به چی؟ به زمستان. چرا؟ چون که در تابستان حرارت چی است؟ زیادتر است و در زمستان حرارت چی است؟ پست‌تر است. این بود اولین درسی فیزیک.